намояндагони кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд ва роҳбариёту мураббиёни муассисии давлатии кодекистони президентӣ нуқтаҳои муҳими паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмонро ба Маҷлиси олии кишвар мавриди баҳсу баррасӣ қарор доданд. дар мулоқот бештар бурду бохти соҳаи маориф ки ба кодекистонҳо алоқаманд аст муҳокима гардид. гуфта шуд ки сарвари давлат дар ҳар паём ба мураббиёну устодон ва алалхусус соҳаи маориф таваҷҷӯҳи бештар зоҳир менамоянд. намояндаи кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри хуҷанд Зеварои Бобоева таъкид намуд ки дар паёми имсола президенти кишвар аз сентябри соли 2021 нафақапулии маъюбони аз синни 7 сола то 70 соларо 20% баланд бардоштанд. Президенти ҷумҳур ироа карданд, ирсол карданд, вазорати молия, вазорати иҷтимоиётро вазифадор карданд ки аз сентябри соли 2021 ба он нафароне ки маъюб ҳастанд аз кӯдак сар карда то 70 сола, 7 сола сар карда то 70 солая зиёда аз 20% нафақапулиҳошон ва он чӣ мегӯянд оилаҳои камбизоат ки бевосита дар рӯйхати мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияи вилояту ҷумҳурӣ шомил ҳастанд 20% зиёд карда мешавад. директори муассисаи давлатии кодекистони президенти Ҷаҳонгир Салимзода мегӯяд солҳои охир муроҷиати сокинон ба кодекистонҳо бештар шудааст. вай мегӯяд президенти кишвар низ дар паёми имсола таъкид карданд ки имрӯз бояд фарогирии кӯдакон ба муассисаҳои томактабӣ зиёд карда шавад, зеро кӯдакон аз хурдӣ дар кодекистон бо тарбия ва бо маданият ба воя мерасанд. ба ҷуз ин ҳоло дар кодекистонҳо барои насли наврас забонҳои хориҷӣ ба монанди русиву англисӣ омӯзонида мешавад. як давр замоне шуд ки воқеан ҳам талабот кам шуд ба кодекистонҳо кам шуд, лекин имрӯз аллакай бори дигар одамои мо дида истодем ки фарзандони даврони истиқлол аллакай маълумоташон бояд бештар бошанд. имрӯз роҳбари давлат ки забономӯзии мо аллакай аз синни то мактаби оғоз бахш мекард. дар ин паёмашон ҳам гуфтанд ки забонҳои хориҷие русӣ ва англисӣ аз кодекистонҳо аз муассисаи то мактаби оғоз бахш гирифтанд. бино ба гуфти масъулин муҳокимаи нуқтаҳои муҳими паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дар муассисаву ташкилотҳои давлатӣ имкон медиҳад ки сокинон боз ҳам бештар мафҳум ва муҳтавои паёмро дарк карда тавонанд. гуфта мешавад ки паём президенти кишвар ҳуҷҷатест барои роҳбарону сохторҳои давлатӣ ки дар иҷрои вазифаи худ боз ҳам масъулият ҳис карда ба халқу ватани хеш содиқона хизмат намоянд. мо аз паёми имсола розигии хешро баён намуда ба он масъалаҳое ки бевосита барои рушду такомули вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон дар пиёда сохтани равандҳои сиёсат, иқтисодиёт, иҷтимоиёт ва фарҳанги кишвар ки вазифаҳои бисёр пурмасъулиятро бар дӯши мо гузоштан итминонам комил аст ки аз иҷрои ин вазифаҳо аз иҷрои ин рисолатҳо мебароем. дар ҷанбасти чорабинии мазкур ба чанде аз мураббиёни кодекистони президентӣ дар вазъияти тантанавӣ дафтарчаи ҳизби халқи демократии тоҷикистон тақдим карда шуд. гузориши Фарзона Шамсӣ ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.